Имрӯз маросими истиқболи раиси Ҷумҳурии мардуми Чин муҳтарам Си Ҷинпин дар майдони Қасри Миллат, ки ба ин хотир идона ороста буд, баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони воломақомро самимона истиқбол гирифта, ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. Маросими истиқбол бо гузориши командири қаровули фахрӣ, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштан аз назди сафи қаровули фахрӣ, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии Тоҷикистон ва шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии ду ҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан ва гузаштани ҷузъу томҳои қаровули фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. Ҳамчунин ба ифтихори ташрифи давлатии раиси Ҷумҳурии мардуми Чин аз тӯбхонаҳо 21 маротиба шилик паронда шуд. Барои истиқбол аз байн омода бош! Ҷаноби олӣ, президенти Ҷумҳурии мардумии Чин, батальони қараулӣ фахрӣ ба муносибати ташрифи давлатии шумо ба сарзамини Ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. Командири батальони қараулӣ фахрӣ подполковник Ҳофиззода. Саломо. Председатель Маджлиси Милли. Председатель Маджлиси премьер-министр. Руководитель исполнительного аппарата президента. Баррасии масоили рушду густариши минбаъдаи ҳамкории Тоҷикистону Чин дар вохӯрии хосаи сарони давлатҳо оғоз гардида, дар мулоқот бо ҳайатҳои васеи ду ҷониб идома ёфт. Нахуст президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, меҳмони олимақом, раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин ва ҳайати расмии кишвари ҳамсояро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. Муҳтарам раиси Ҷумҳурии Мардуми Чин, бародари гиромӣ, ҷаноби Си Ҷинпин, барои пазироии даъвати ин ҷониб аз шумо сипосгузор ҳастам. Аз дидор бо шумо дар Тоҷикистон хеле шодам. Басо рамзист, ки мулоқоти имрӯзаи мо ба даҳсолагии сафари аввалини давлатии шумо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд. Таваҷҷӯҳи доимиятонро ба пешбурди пайгиронаи муносибатҳои кишварҳоямон қадр мекунам. Ҷумҳурии Мардумии Чин ҳамсояи наздик ва дӯсти боэътимоди Тоҷикистон мебошад. Тақвияти шарикии ҳамаҷонибаи стратегӣ бо Чин аз авлавиятҳои сиёсати хориҷии давлати мо мебошад. Итминон дорам, ки натиҷаҳои сафари давлатии шумо ба ин раванд такони ҷиддӣ хоҳад дошт. Омодаам, ки бо шумо ҳамаи ҷанбаҳои ҳамкориҳои минбаъдамонро баррасӣ намоям. Бори дигар хуш омадед ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бо камоли майл риштаи суханро ба шумо дӯсти гиромӣ медиҳам. Марҳамат. Муҳтарам ҷаноби президент Эмомалӣ Раҳмон, дӯсти азиз ва деринаи ман, маротибаи 15-ум аст, ки бо шумо вомехӯрам. Дар ин муддат ҳамгироӣ байни кишварҳоямон сатҳи баландро касб намуд. Соли гузашта мо ҷомеаи сарнавишти муштараки Чину Тоҷикистонро бунёд ниҳодем. Ин бор низ бори дигар муштаракан шарикии стратегӣ дар давраи навро арзёбӣ менамоем. Мо нақшаҳои наверо оид ба муносибатҳои мутақобила байни ду давлат месозем. Чин ва Тоҷикистонро кӯҳу дарёҳо бо ҳам мепайвандад. Дар байни ду мамлакат ба шарофати муносибатҳои неки мардумони ин ду кишвар муносибатҳои амалӣ ба сатҳу зинаи нав баромаданд ва заминаи устувореро ба вуҷуд оварданд. Ташкили як камарбанд ва як роҳ низ натиҷаҳои бузург самар овард. Хеле шодам, ки ба мамлакати шумо сафар кардаам. Дирӯз дар фурудгоҳ маросими ботантанаи қабул ва истиқбол маро ба ҳайрат овард ва хеле шод шудам. Ин барои ман ва халқи Чин шарафи бузург аст. Дигаргуниҳои шаҳри Душанбе маро дар ҳайрат гузошт. Кӯчаҳои равшану рангоранг бо зебоии худ маро ба ваҷд оварданд. Дар ин ҷо ҳаёт ҷӯш мезанад. Ман барои мубодилаи васеи афкор бо шумо омодаам. Мо дар шахсияти шумо, ҷаноби раис, дӯсти содиқ ва шарики боэътимоди мардуми худро мебинем. Дидори ҳамсояҳои нек ва дӯстони дерина барои мо ҳамеша рӯйдоди бузургу хурсандиовар аст, иброз доштанд дар оғози суҳбат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ҷонибҳо аз афзоиши бемайлони ҳаҷми гардиши мол байни кишварҳо, ки бо суръати баланд идома дорад, изҳори қаноатмандӣ намуданд. Дар рафти мулоқот масоили густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷоратию иқтисодӣ, сармоягузорӣ ва дигар бахшҳои барои ҳар ду ҷониб судовар баррасӣ шуд. Афзоиши минбаъдаи сармоягузории Чин дар соҳаҳои саноат, энергетика, нақлиёт, бахши кишоварзӣ, рақамикунонии иқтисод ва зеҳни сунъӣ амри зарурӣ дониста шуд. Бо қаноатмандӣ таъкид гардид, ки ҳамкорӣ миёни бародаршаҳрҳо ва минтақаҳои ду кишвар ба сатҳи сифатан нав баромадааст. Имрӯз дар Тоҷикистон зиёда аз 700 ширкат бо сармояи чинӣ дар бахшҳои гуногуни саноат, аз ҷумла истихроҷ ва коркарди канданиҳои фоиданок амал мекунад. Бумисозии истеҳсоли технологияҳои сабз, хусусан мошинҳои барқӣ, панелҳои офтобӣ ва шабакаҳои барқии хушманд аз самтҳои дигар ва ояндадори ҳамкорӣ номида шуд. Зимни вохӯрӣ ҷонибҳо оид ба рушди муносибатҳо дар соҳаҳои маориф, аз ҷумла ҷудо кардани бурсияҳо барои донишҷӯёни тоҷик, бахшҳои тандурустӣ, дорусозӣ, робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ ва дигар арсаҳои ҳамкорӣ табодули андеша намуданд. Пешниҳод гардид, ки рӯзҳои фарҳанги Чин дар Тоҷикистон ва рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Чин гузаронида шаванд. Дар рафти мулоқот ҳамкории сатҳи баланди кишварҳо дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ, хусусан Созмони Милали Муттаҳид ва Созмони ҳамкории Шанхай таъкид карда шуд. Ҷонибҳо барои тақвияти минбаъдаи кори муштарак оид ба мубориза бо терроризм, ифротгароӣ, ҷудоихоҳӣ, зуҳуроти тундгарои динӣ, ҷинояткории муташаккили фаромарзӣ, аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир, ҳамчунин дар соҳаи таъмини амнияти иттилоотӣ омодагии худро изҳор доштанд. Бояд гуфт, ки таи 20 соли охир Тоҷикистон дар ташаккули рӯзномаи глобалии обу иқлим ба таври фаъол ва пайваста иштирок менамояд. Дар ин зимн ба ҷониби Чин барои пуштибонии пайвастаи ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон марбут ба об изҳори сипос карда шуд. Дар анҷоми мулоқот Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муҳтарам Си Ҷинпин будубоши бофароғат дар сарзамини Тоҷикистон орзу намуданд. Имрӯз пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Чин дар Қасри Миллат бо иштироки ҳайатҳои расмии ду кишвар маросими сарфарозгардонии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофоти олии Ҷумҳурии Мардумии Чин Ордени Дӯстӣ баргузор гардид. Мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Мардумии Чин дар бораи мукофотҳои давлатӣ ва унвонҳои фахрии давлатӣ барои саҳми арзанда ва мусоидати бисёрсола дар рушду густариши робитаҳои дӯстӣ, неки ҳамсоягӣ ва шарикии ҳамаҷонибаи стратегӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Ордени Дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чин сарфароз гардонида шуданд. Мукофоти олиро ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин тақдим намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз қадрдонии хизматҳо ва сарфарозгардонӣ бо мукофоти олӣ ба роҳбари кишвари дӯсту ҳамсоя самимона изҳори миннатдорӣ намуданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин мукофотро қабл аз ҳама подоши саҳми тамоми мардуми Тоҷикистон дар рушд ва таҳкими муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистону Чин арзёбӣ намуданд. Таъкид гардид, ки равобити давлатҳо дар сатҳи баланди ҳусни тафоҳум, эътимод ва эҳтирому дастгирӣ байни ҳамдигарӣ қарор доранд ва Тоҷикистон омода аст, ки ҷиҳати пешбурди пайгиронаи ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Чин мутобиқ ба манфиатҳои мардумони ду кишвар минбаъд низ талошҳои муштарак ба харҷ диҳад. Пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Чин дар Қасри Миллат маросими имзо ва табодули санадҳои нави ҳамкорӣ баргузор гардид. Дар ҳузур ва бо иштироки сарони давлатҳо дар маҷмӯъ 29 ҳуҷҷати муҳими танзимкунандаи муносибатҳои ду кишвар дар соҳаҳои мухталиф имзо карда шуд. Нахуст сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Си Ҷинпин изҳороти муштараки Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба таъмиқи минбаъдаи равобити стратегии ҳамаҷониба дар марҳилаи навро имзо карданд. Сипас байни имзои ҳайатҳои расмии ду давлат табодули санадҳои имзошуда сурат гирифт. Аз ҷумла ёддошти тафоҳум оид ба мубодилаи ҳамкорӣ миёни Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва Ҳизби коммунистии Чин. Ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни хадамоти иҷрои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Суди Олии Ҷумҳурии Мардумии Чин. Номаҳои табодулӣ оид ба таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаи рушди захираҳои инсонӣ байни Тоҷикистон ва Чин дар самти нерӯи таҷдидшавандаи чаҳорчӯби ташаббуси ҷаҳонии рушд, созишномаи байниидоравӣ оид ба рушди иқтисодӣ миёни Департаменти робитаҳои байналмилалии Комиссияи миллӣ оид ба рушд ва ислоҳоти Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Созишнома байни Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати саноат ва технологияҳои иттилоотии Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳум оид ба рушди ҳамкории сармоягузорӣ дар соҳаи энергетикаи нав миёни Вазорати энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати тиҷорати Ҷумҳурии Мардумии Чин. Созишнома оид ба ҳавасмандгардонӣ ва ҳифзи мутақобилан сармоягузорӣ байни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҳукумати Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар самти тиҷорати электронӣ байни Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати тиҷорати Ҷумҳурии Мардумии Чин. Созишнома байни Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати маорифи Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба эътирофи мутақобила ва баробарарзиши ҳуҷҷатҳои тахассусӣ, дараҷаҳои илмӣ ва унвонҳои илмӣ. Ёддошти тафоҳум байни Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати савдои Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба маъданҳои нави энергетикӣ. Ёддошти тафоҳум байни Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии давлатии Чин оид ба ҳамкории байналмилалӣ оид ба пешбурди лоиҳаҳои кӯмакҳои бебозгашт дар соҳаи инфрасохтор, номаҳои табодулӣ оид ба гузаронидани тадқиқоти техникӣ, иқтисодӣ роҷеъ ба сохтмони гузаргоҳи бисёрсатҳа дар шаҳри Душанбе, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва медиакорпоратсияи Чин CMG. Протокол байни Кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Саридораи гумруки Ҷумҳурии Мардумии Чин оид ба талаботи фитосанитарӣ доир ба содироти хурмои тару тоза аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати фарҳанг ва сайёҳии Ҷумҳурии Мардумии Чин дар бораи мусоидат ба сафарҳои гурӯҳии сайёҳони чинӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Созишномаи ҳамкорӣ байни Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати саноат ва иттилооти Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сарраёсати давлатии радиошунавоёнӣ ва телевизиони Ҷумҳурии Мардумии Чин дар соҳаи телевизион ва радиоушунавоӣ. Ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни Донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода ва Вазорати маорифи Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳум байни Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва Идораи миллии матбуот ва интишороти Чин оид ба тарҷума ва нашри осори классикон. Ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкории хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маъмурияти миллии бехатарии корҳо дар соҳаи кӯҳкорӣ назди Вазорати эътино оид ба ҳолатҳои фавқулодаи Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳум оид ба тақвияти ҳамкорӣ бо мақсади рушд ва мусоидат ба амалишавии ташаббуси рушди ҷаҳонӣ миёни Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии давлатии рушди ҳамкории байналмилалии Чин. Ёддошти тафоҳум дар самти карантини воридот ва содироти ҳайвонҳо ва гиёҳҳо байни Кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сарраёсати гумруки Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳум байни Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва Академияи илмҳои кишоварзии Синзяни Ҷумҳурии Мардумии Чин. Ёддошти тафоҳум дар бораи ҳамкории мутақобилаи Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховари Тоҷикистон ва рӯзномаи Жинжин Бежваои Чин, ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар ва медиакорпоратсияи Чин GMC, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни муассисаи давлатии телевизиони Сафина ва медиакорпоратсияи Чин CMG, ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни муассисаи давлатии Ҷаҳоннамо ва медиакорпоратсияи Чин CMG. Пас аз анҷоми маросими имзои санадҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Си Ҷинпин нишасти матбуотӣ ороста натиҷаҳои мулоқоту музокироти Тоҷикистону Чинро неку самарабахш арзёбӣ намуданд. Дар ҳошияи сафари давлатии раиси Ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хабарнигори агентии иттилоотии Синхуа мусоҳиба анҷом доданд. Зимни суҳбат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи кунунии муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкорию шарикии стратегии Тоҷикистону Чин, ҳадафҳо ва афзалиятҳои ташаббуси як камарбанд як роҳ дар таъмини рушди устувору бемайлони иҷтимоию иқтисодии кишварҳо, дар бораи мавқеи Созмони ҳамкории Шанхай дар самти муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, инчунин дигар самтҳои равобити дуҷониба ба саволҳои хабарнигори Чин посухҳои мушаххасу пурмуҳтаво доданд. Мавриди зикр аст, ки мусоҳибаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо рӯзноманигори чинӣ дар агентии иттилоотии Синхуа, сомонаҳои интернетӣ ва дигар васоити ахбори омма ба таври васеъ инъикос гардид. Дар мақолаи раиси Ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин бо номи муносибатҳои Чин ва Тоҷикистон ба хотири ояндаи дурахшон, роҳбари кишвари ҳамсоя оид ба рушду густариши робитаҳои шарикии стратегӣ, сатҳи баланди муколамаи сиёсӣ, нақши арзандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таъмиқи муносибатҳои дӯстию ҳамсоягии Тоҷикистону Чин, саҳми назарраси сарвари давлати Тоҷикистон дар таъсис ва пешрафти Созмони ҳамкории Шанхай, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон ва амалисозии лоиҳаҳои муштарак бар нафъи мардумони ду кишвар бо таҳлилҳои амиқ андешаронӣ карданд. Ман бо президент Эмомалӣ Раҳмон 15 маротиба вохӯрдам ва муносибатҳои хуби корию дӯстии амиқи шахсии мо ба пешрафти муносибатҳои Чину Тоҷикистон мусоидат менамоянд, овардааст дар мақолаи худ раиси Ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин. Бояд гуфт, ки мақолаи роҳбари кишвари ҳамсоя дар сомонаи Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар ва дигар матбуоти даврӣ низ нашр гардидааст. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид муҳтарам Антонио Гутерришро ба ҳузур пазируфтанд. Дар ҷараёни мулоқот масоили мубрами ҳамкории Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид баррасӣ гардид. Муҳтарам дабиркул, ташрифи шуморо ба Тоҷикистон хайрамақдам мегӯям. Таи давраи сипаришуда мо заминаи устувори ҳамкориҳоямонро бо Созмони Милали Муттаҳид ташаккул дода тақвият бахшидем ва мо пурра аз ҳамкориҳоямон таги ин солҳои зиёда аз 30 сол бениҳоят дар сатҳи баланд арзёбӣ менамоем ва дар минбаъда низ Созмони Милал барои мо яке аз созмонҳои муҳим ва баландтарини дунё боқӣ хоҳад монд. Мо ҳамчун аъзои ин созмон бо шумо дар тамоми самтҳо бо тамоми ниҳодҳои Созмони Милалӣ сидқан ҳамкорӣ хоҳем кард. Шахсан саҳми шуморо дар Пешбурди ин раванд хеле муҳим арзёбӣ мекунем. Ба шумо ва ниҳодҳои созмон барои ҳамкориҳои созанда ва самарабахш бо кишвари мо миннатдории тамоми мардуми Тоҷикистонро баён менамоям. Созмони Милал дар татбиқи маҷмӯи барномаҳои авлавиятноки Ҷумҳурии Тоҷикистон нақши назаррас дорад. Имрӯз ки инсоният бо таҳдиду хатарҳои нави глобалӣ рӯбарӯ мебошад, ҷомеаи ҷаҳонӣ беш аз ҳама ба Созмони Милал ниёз дорад. Ҳамон тавре ки шумо вобаста ба саммити оянда иброз намудид, шиддатнокии геосиёсии имрӯзҳо ба сатҳи бесобиқаи худ расидааст. Муҳтарам ҷаноби олӣ, ташаккури зиёд барои қабули пазироии мо дар ин рӯзи хеле банде ки шумо хеле соҳибсеркор ҳастед. Ман мехоҳам қайд кунам, ки ҳамкорӣ байни Тоҷикистон ва Созмони Милали Муттаҳид як намунавӣ мебошад, ҳамкории намунавӣ мебошад. Тоҷикистон як чизеро пеш гирифтааст, ки хеле хеле назаррас мебошад. Яъне кишвари хурд буда, Тоҷикистон ин қадар дар кори Созмони Милали Муттаҳид таъсири зиёд дорад ва инчунин дар кори ҷомеаи ҷаҳонӣ дар умум таъсири хеле муҳим дорад Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем он иқтидор, нерӯ ва бевосита динамизми Тоҷикистонро дар маркази ҳамаи, гӯем, нигарониҳои дунё мондани масоили обро, вақте ки шумо пешниҳод кардед. Албатта, бо ташаббуси шумо мо 10 соларо айни ҳол амалӣ намуда истодем ва медонам, ки сеюм конференсия як лаҳзаи муҳиме буд ва декларатсияи он, эъломияи он хеле хеле ҳуҷҷати муҳим буд. Ва ман мехоҳем хеле зич бо Тоҷикистон акнун ҳамкорӣ кунем. Соли оянда ин соле мебошад, ки мо соли нигоҳдории пиряхҳоро ҳамчун соли 2025 истиқбол мегирем ва ма мехоҳем, ки Тоҷикистонро дар ин ҷо ҳамчун роҳбари анамин ҷараён бинем, чунки пиряхҳо барои мо ҳастанд, барои мо хизмат мекунанд ва онҳо бевосита дар айни замон як нигаронии марказиро бевосита ташкил медиҳанд. Барои ҳаминам хеле зиёд аз сабаби обшавии пиряхҳо оби зиёде омада истодааст ва таъсири онро мебинем ба ҷомеаҳо. Дар охир мебинем, ки ягон об боқӣ намемонад. Ва баъд дар ҳамин самт бевосита барои ҳамин Тоҷикистон бевосита шарики қавии мо мебошад. Инҷо, албатта, дар КОП 29, ки дар Озарбойҷон баргузор мегардад, албатта, мехоҳам, ки Тоҷикистон дар ин ҷо хеле қавӣ ва хеле фаъол монад, боқӣ монад дар анамин ҷараёни гуфтушуниҳо, барое ки ин хеле ва хеле муҳим мебошад, ки анамин ҷараёне, ки айни ҳол бо он мо рӯбарӯ шудаем, онро баръакс бигардонем, чунки таҳдидовар мебошад ва ин бевосита ба ҳолати байналмилалӣ хеле таъсири манфӣ мерасонад. Дар Тоҷикистон мехостанд, ки ҳамин мулоҳизаро ба тарзи дуруст ба роҳ монанд. Ва дар хулоса Тоҷикистон илтимос кунем, ки нақши пешбарандаи худро боз ҳам қавитар ба роҳ монанд, то ки ҳамин ҳуҷҷатҳое қабул мешаванд, бевосита тавонанд анамин динамикаи ё тамоюли манфии ҳозираро баръакс бигардонанд. Ҳатто шумо кишвари хурд ҳам бошед, имрӯз шумо кишваре мебошед, ки таъсири бузургро дар масоили умумӣ ва масоили муҳимтарине, ки барои ҷомеаи ҷаҳонӣ таҳдидовар мебошанд, нақши муҳимро мебозед. Ва албатта, дар ин самт бевосита обшавии пиряхҳо, кунҷҳои гуногуни дунё, Гренландия ё ки дар ин манотиқ хеле муҳим мебошад талошҳои шумо. Барои ҳаминам мехостам арзи сипосро баён кунам ба ҳукумати шумо, табрик кунам ҳукумати шуморо барои ин ташаббусҳои барҷаста ва дар бахши расидан ба ҳадафҳои стратегияи рушди Тоҷикистон ва инчунин ҳадафҳои рушди устувор. Мо мебинем, ки Тоҷикистон дар ин ҷода шарики хеле хеле боэътимоди мо мебошанд. Ва инчунин мехостам қайд кунам махсусан, ки шумо дар минтақаи хеле таҳдидовари, хеле хатарноки дунё мебошад. Аксарияти душвориҳое, ки мебиёянд, Ба сари шумо аз сабаби анамон даҳсолаҳо азоб кашидани ҳолати ногуворе, ки дар Афғонистон мебошад, бевосита таъсири худро ба Тоҷикистон мерасонад. Дар ҳамаи ҳамин самтҳо шумо метавонед ба мо такя кунед, мо бо шумо ҳамфикр ҳастем. Албатта, шумо бояд мутмаин бошед, ки ман шуморо муттаҳид мекунам, ки мо дӯстони шумо мебошем ва мо мехоҳем, ки кишвари шумо бевосита хеле ва хеле муваффақ бигардад ва нақши пешбарандае, ки шумо доред дар арсаи байналмилалӣ, ки то ҳол, то имрӯзҳо шумо беҳамто, ба таври беҳамто мебозед, мехоҳем инро давом диҳед, ин муваффақиятро дар ҳамаи ҷанбаҳо. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олимақомро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, таъкид доштанд, ки Созмони Милали Муттаҳид дар татбиқи маҷмӯи барномаҳои авлавиятноки Ҷумҳурии Тоҷикистон нақши назаррас дорад. Антонио Гутерриш дар навбати худ ба нақши намоёни Тоҷикистонро дар ҳалли мушкилоти ҷаҳонӣ махсус таъкид дошта, аз ҷумла чунин изҳор намуданд: Тоҷикистон кишвари хурд ҳам бошад, дар кори Созмони Милали Муттаҳид ва дар умум кори ҷомеаи ҷаҳонӣ таъсири зиёд ва нақши барҷаста мебозад. Зимни вохӯрӣ роҳҳои пешгирӣ аз таҳдиду хатарҳои глобалӣ, ки имрӯз инсоният ба он рӯбарӯ гаштааст, муҳокима гардид. Мавзӯъҳои муҳими суҳбат ҳамчунин ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор, аҳамияти татбиқи эъломияи Душанбе аз рӯи натиҷаҳои конфронси сеюми сатҳи баланд оид ба даҳсолаи байналмилалии об барои рушди устувор ва амалисозии стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, ки ба ҳалли мушкилоти обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо низ равона гардидааст, андешаронӣ намуданд. Дар ин зимн ислоҳоти низоми байналмилалии молиявӣ ва мақсади таъмини маблағгузории мунтазам ва дарозмуддат барои дастрасӣ ба ҳадафҳои рушди устувор ва ҳалли мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим зарур шумурда шуд. Ҷонибҳо доир ба таъсири ғайритаъмии иқлим дар саросари ҷаҳон, бахусус натиҷаи паёмадҳои манфии ин раванд, табодули андеша намуданд. Таъкид гардид, ки кишвари мо талошҳои ҷомеаи ҷаҳониро ҷиҳати дарёфти роҳҳои коҳиш додани таъсири манфии тағйирёбии иқлим ҳамаҷониба дастгирӣ менамояд. Зимни баррасии масоили амниятӣ ҷонибҳо аз вокуниши муштарак ба таҳдидҳои рӯзафзуни терроризм, ифротгароӣ ва ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар хатарҳои глобалӣ ҷонибдорӣ намуданд. Зикр гардид, ки Тоҷикистон талошҳои Созмони Милали Муттаҳидро ҷиҳати ҳалли масъалаҳои рушди устувор, таҳкими сулҳу амният, инкишофи илму технология ва истифодаи навовариҳо, инчунин таҳкими ҳамкорӣ дар самти рақамикунонӣ ҷонибдорӣ мекунад. Натиҷаҳои мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид муҳтарам Антонио Гутерриш дар ҳузури хабарнигорон ба тариқи зайл шарҳ дод. It is a pleasure to be back in Dushanbe. Муҳтарам хонумон ва ҷанобон, муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, ман мехоҳам изҳори сипосро баён кунам ба ҷаноби олӣ, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар ва мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон барои пазироии хеле гарматон. Пас аз сафаре, ки ман ба ин кишвари зебо доштам, сафари аввалинам он вақте ки вазифаи роҳбари дафтари, яъне комиссион оид ба кор бо гурезагонро доштам ва якчанд сол пеш ба ин ҷо омадам, акнун ҳозир ҳамчун ба ҳайси дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ба кишвар ташриф овардам. Ва аз он вақт мо шоҳиди он будем, ки ҳамчун як оилаи глобалӣ дунё рӯз ба рӯз бо мушкилоти гуногун рӯбарӯ мешуд, шурӯъ аз пандемияи COVID-19 ва дигар хатарҳои геополитикӣ ва дигар низоъҳое, ки бевосита хатаровар буданд, инчунин буҳрони тағйироти иқлим. Ва ин ҳама душвориҳо моро водор месозад, ки ба ягона роҳ, яъне ба таври устуворона ҳамкориро ба роҳ монем ва ҳамкории густурдаро ба роҳ монем. Ва ин паёми марказии ман буд ба ҳамаи панҷ кишварҳои Осиёи Марказӣ. Ва дар ин дунёи тағйирёбанда мо медонем, ки Осиёи Марказӣ як роҳи мушаххаси худро интихоб кардааст ва мо дар як чиз ҳамфикр ҳастем, ки онҳо мехоҳанд ба як ризояти умумӣ оянд, яъне дидгоҳи муштарак дошта бошанд, ва Тоҷикистон дар ин ҷода кишвари хеле муҳим мебошад. Ва аз лаҳзаи ҳамроҳ шудан, яъне ҳамчун ба ҳайси аъзо ба Созмони Милали Муттаҳид 32 сол пеш, Ҷумҳурии Тоҷикистон чандин бор, яъне тасдиқ кард, ки ҷумҳурӣ пешбаранда мебошад. ва шарики хеле пурарзиш мебошад барои созмон. Ва албатта мо қадрдонӣ мекунем аз ҳамкорие ки Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид дорад, албатта тавассути оҷонсиҳои махсуси Созмони Милал, тими Созмони Милали Муттаҳид дар кишвар, инчунин маркази минтақавии Созмони Милали Муттаҳид оид ба дипломатияи пешгирикунанда барои Осиёи Марказӣ. Тоҷикистон дарк мекунад, ки мо бояд бевосита чораандешӣ намоем дар ҷодаи дар арсаи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ нисбат ба вокуниш нишон додан ба анамин душвориҳо тавассути ҳамфикрӣ. Якум он ризоят ҳамфикрие, ки Тоҷикистон бевосита ба таври барҷаста ва густурда нишон дод, ин эълон намудани анамин маърузаи глобалӣ оид ба об. Нишондиҳандаҳои барҷастаи он ин бевосита ба наздикӣ, яъне конфронси сатҳи баланд, ки оид ба об гузашт дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ва албатта бори нахуст, ки соли оянда мо истиқбол мегирем аз он чорабинӣ, яъне ки эълон намудем он солро ҳамчун соли нигоҳдории пиряхҳо дар дунё ва конференсияи марбута доир хоҳад гардид. Ва дар бобати бевосита эълон намудани худи қайд кардани арзиши об хеле дастоварди муҳим дар дунё ва эълон намудани Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун роҳбари анамин ҷараён хеле муҳим мебошад барои мо. Ва албатта инчунин дуюм ҷониб ин мебошад бевосита ташаббусҳое, ки аз тарафи роҳбари кишвар, аз тарафи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумат пешниҳод мегарданд бобати тақвият додани ҳамкорӣ дар сатҳи минтақавӣ дар масъалаҳои гуногун. Ва яке аз намунаҳои барҷастаи он дастовардҳое, ки дар бобати мусолиҳаи масъалаи сарҳад бо Қирғизистон ба он расида истодед. Ва албатта Созмони Милали Муттаҳид тайёр аст барои ҳамкорӣ вақте ки ба ризояти ниҳоии ҳар ду кишвар мерасанд дар ҳар ду ҷониби сарҳад, мо барои ҳамкорӣ тайёр ҳастем. Ва албатта ман қадрдонӣ мекунам аз он талошҳое, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон меварзад дар нисбати кӯмаки башардӯстона ба Афғонистон, ба мо кӯмак мерасонад, инчунин ба мардуми Ҷумҳурии Афғонистон кӯмаки ҳамаҷониба ба монанди содироти бевосита қувваи барқ, нерӯи барқ, инчунин пазироии гурезагон ва дар бобати савдои байнисарҳадӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. Хеле қадрдонӣ мекунем онро. Ва албатта Тоҷикистон инчунин дастовардҳои бузургро соҳиб гаштааст дар бобати мубориза бар зидди терроризм ва экстремизм дар арсаи байналмилалӣ. Ва албатта ман хуб пазироӣ мекунам он талошҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бобати баргардонидани шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз минтақаҳои ҷангзадаи Сирия ва Ироқ. Ва албатта мо аз он арзи сипос баён мекунем, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон талошҳои зидди террористӣ ва стратегияи татбиқ намудани зидди террористии Созмони Милали Муттаҳидро дастгирӣ мекунад. Ва албатта ман эътироф мекунам бобати худи ҳамфикрии Ҷумҳурии Тоҷикистон будан дар бобати дарёфти роҳҳои ҳал оид ба ҳалли буҳрони иқлимӣ. Ва ман бевосита пазироӣ мекунам аз он эълоне, ки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба наздикӣ гуфта гузаштанд бобати эълон кардани Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари сабз то соли 2037. Муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бобати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор хеле ба дастовардҳои муҳим ноил гаштааст, аз ҷумла дар самти тандурустӣ ва инчунин истеҳсоли энергия. Ва дар ин ҷода барои фаъол гардонидани он захираҳо ва умуман расондани кӯмак тими кишварии Созмони Милали Муттаҳид ҳамроҳ бо Ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр аст барои ҳамкории густурда. Ва бобати инчунин эҳтироми ҳуқуқи башар, ҳуқуқи инсон, бобати расидан ба умуман сулҳ ва рушди ҳамаҷониба хеле муҳим мебошад. Ва албатта Тоҷикистон ба наздикӣ стратегияи миллии ҳуқуқи инсонро ба тасвиб расонд, имзо намуданд ва ин албатта дар самти ба тасвиб расонидани конвенсия оид ба ҳуқуқҳои инсон хеле ба дастовардҳои назаррас ноил гаштааст. Албатта ман бевосита аз иштироки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар конференсияи байналмилалӣ оид ба масоили нақши занон, ки баргузор мегардад, хеле аз он истиқбол мегирам ва нақши Тоҷикистонро хеле назаррас арзёбӣ менамоям. Ва тавассути ҳамин ман аз ҳамаи кишварҳои Осиёи Марказӣ даъват мекунам, ки дар анамин ҷода, яъне фаъолияти Созмони Милали Муттаҳид ва механизмҳои он тавассути пешниҳод намудани тавсияҳое, ки вақти мо бобати таъмин намудани баробарии гендерӣ талош меварзем, дар ин ҷода бо мо ҳамроҳ бошанд. Дар тамоми кишварҳо бевосита ҷомеаи шаҳрвандӣ, бевосита ҳимоятгарони ҳуқуқи инсон дар рушди минбаъдаи кишварҳо нақши хеле муҳим мебозанд. Ва албатта дар тамоми дунё барои дарёфти роҳҳои ҳал бевосита бо талошҳои муштарак ин чиз ғайриимкон мебошад. Ва албатта дар бевосита Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид ва дар дигар сатҳ мо албатта рӯ ба бевосита эҳтиёҷ дорем ба пиёда намудани ислоҳот дар ин ҷода, то ки ҳамагон тавонанд муқовимат кунанд ба душворие, ки бо он бо кишварҳои гуногун рӯбарӯ шуда истоданд. Саммити оянда ба истилоҳ, ки баргузор мегардад ба наздикӣ, дар ин ҷо мо интизории онро дорем, ки ислоҳоти куллӣ пешниҳод хоҳад гардид ва кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Ҷумҳурии Тоҷикистон, нақши калидиро хоҳанд бозид. Ва муҳтарам дӯстон, аз васолити ахбори омма, Созмони Милали Муттаҳид умедвор аст, ки ҳамкориро мо хоҳем тақвият дод бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар се самти асосӣ, яъне сулҳофарӣ, рушд ва ҳуқуқи инсон. Як бори дигар мехостам аз сипосро баён кунам ба муҳтарам ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва халқи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои пазироӣ. Ва шумо метавонед такя кунед ба Созмони Милали Муттаҳид дар ҳама ҷодаҳо ва ниҳодҳое, ки мо дар ин ҷо дорем, баҳри кӯмак барои Ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр мебошанд. Ташаккури зиёд. Дар доираи сафари расмӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид муҳтарам Антонио Гутерриш аз осорхонаи бостоншиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон боздид ба амал овард. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкасбони мо. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид муҳтарам Антонио Гутерриш ва ҳайати ҳамроҳонаш дар доираи сафари расмии худ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аз муассисаи давлатии осорхонаи миллии бостоншиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дида намуданд. Меҳмононро президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва дигар шахсони масъул дар саҳни муассиса пешвоз гирифта, аз ҷониби роҳбалад ба онҳо сайри осорхонавӣ дар сатҳи баланди касбӣ баргузор карда шуд. Зимни сайри осорхонавӣ аз толори муҷассамаи Буддо дар ҳолати нирвана ё Буддои хобрафта, ки бозёфти нодир аз ёдгории Аҷинатепа мебошад, боздид намуданд. Дар осорхона бозёфтҳои дайри буддоии Буддо дар ҳолати нирвана, ки дар Аҷинатепа мақоми махсусро доранд, ба намоиш гузошта шудааст. Аз ҳама машҳураш муҷассамаи 12-метраи Буддо дар нирвана мебошад, ки ба асрҳои 7-8 милодӣ мансуб буда, дар осорхонаи миллии бостоншиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон нигаҳдорӣ карда мешавад. Ҷаноби дабири кулли Созмони Милал муҳтарам Антонио Гутерриш дар рафти боздид аз осорхона саволҳое доданд, ки марбут ба таърихи гузаштаи мо буд. Албатта пурсиданд, ки ин бозёфтҳо ба кадом давраҳо мутааллиқ аст ва чӣ гуна нозукӣ дорад, масалан ин бозёфтҳо аз чӣ сохта шуданд ва оё масалан бозёфтҳое дорем, ки мо пеш аз масалан ин давра бошад. Албатта мо дар рафти суҳбат ба он кас огоҳ кардем, ки мо аз давраи асри санг, ки тақрибан дар ҳудуди Тоҷикистон 1 миллион солро дар бар мегирад, бозёфтҳо дорем ва инчунин аз Саразм, аз Кангуртут, аз Фархор бозёфтҳое дорем, ки мутааллиқ ба асри биринҷӣ ҳастанд, аз Панҷакенти қадим, аз шаҳристон, яъне Қаҳқаҳа, аз Кофирниҳону Кофирқалъаву аз Аҷинатепа, ки масалан мо дар толор истодаем, нигораҳо дорем ва инчунин боз давлат аз ҳама давраи муҳимтарин дар таърихи мо ин давраи Сомониён аст, ки мо аз бозёфтҳои он давра низ дар осорхонаи худ бозёфтҳоро ба намоиш гузоштаем. Дар бойгонии осорхона зиёда аз 100 000 бозёфтҳои бостоншиносӣ мавҷуд аст, ки аз аҳди давраи санг то охири асрҳои миёнаро дар бар мегирад. Дар толорҳои осорхона изи одамони ибтидоӣ, ки аз нишемангоҳҳои Кулдара, Қаратоғ, Лоҳутӣ, оби Мазор ба даст омадаанд ва инчунин ёдгориҳои маданияти Ҳисор, ки аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ кашф шудаанд, писанди меҳмонон гардида, диққати онҳо ба ҳаёту рӯзғор, расму оин ва дигар анъанаҳои қадима, ки ба ин миллати соҳибтамаддун аз гузашта чун мероси аҷдодӣ боқӣ мондааст, ҷалб гардид. Пас аз анҷоми сайри осорхонавӣ дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид муҳтарам Антонио Гутерриш дар китоби қайди таассуроти меҳмонони фахрии муассисаи давлатии осорхонаи миллии бостоншиносии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон андешаҳояшонро дарҷ намуданд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти унвони роҳи нави дӯстии наслҳо ҳамоиши табодули гуманитарии Тоҷикистону Чин доир гардид, ки дар он доир ба муносибатҳои фарҳангии ду давлат, ҳамкории воситаҳои ахбори оммаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии мардумии Чин мубодилаи афкор доир гардид. Хабарнигорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. Тоҷикистону Чин на танҳо дар заминаи ҳамкориҳои хуби гуногунсамт миёни ҳам доду гирифтро ҳамасола рушд додаву мустаҳкам мекунанд, инчунин дар пайи принсипҳои неки ҳамсоядорӣ ҳам миёни ду давлат дӯстиву мубодилаи мутақобилан судманд рӯ ба рушд аст. Роҳи нави дӯстии наслҳо зимни чорабинии табодули гуманитарии Тоҷикистону Чин дар шаҳри Душанбе намунае аз тарҳҳои муштарак арзёбӣ шуд, ки мардумонро ба ҳам наздиктар кардаву муносибатҳоро ба зинаҳои нав мерасонад. Дар ин тадбир роҳбарияти Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар, Муассисаи давлатии телевизиони Сафина ва дигар роҳбарони шабакаҳои телевизионии мамлакату намояндагони корпоратсияи медиагурӯҳи Ҷумҳурии мардумии Чин иштироку суханронӣ карданд. Таъкид шуд, ки Тоҷикистону Чин ба ҳам қаробати таърихӣ дошта, ин муносибатҳо дар доираи модели нави ҳамкориҳо тавсеа ёфта истоданд. Нотиқон аснои суханрониҳо имзои ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ байни медиакорпоратсияи Чин ва Муассисаи давлатии телевизиони Сафинаро, ки дар чаҳорчӯбаи сафари давлатии раиси Ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин ба Тоҷикистон қадами устувори қатъӣ дар роҳи таҳкими муносибатҳои фарҳангӣ арзёбӣ карданд. Тибқи муқаррароти ин санад, тарафҳо омоданд, ки бо мақсади таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ байни васоити ахбори оммаи Чин ва Тоҷикистон, ҳамдигарфаҳмӣ ва дӯстии тарафайн дар заминаи меъёрҳои баробарҳуқуқӣ, манфиати тарафайн ва машваратҳои дӯстонаро ба роҳ монанд. Фаъол намудани табодули ахбор байни васоити ахбори омма ҷиҳати ба вуҷуд овардани механизми пойдори робита ва мустаҳкам намудани ҳамкорӣ байни васоити ахбори омма, пешбурди якҷояи инноватсияҳои техникӣ ва нақшаҳои технологӣ, табодули таҷрибаи касбӣ ва ғайраҳо меҳвари ин санадро ташкил хоҳанд дод. Иброз шуд, ки Ҷумҳурии мардумии Чин аз аввалин давлатҳоест, ки истиқлолияти давлатии Тоҷикистонро дар соли 1992 эътироф намуд ва сар аз он солҳо муносибати таърихии ду давлат ба марҳилаи комилан нав ворид гардиданд ва дар ҳоли ҷаҳонишавӣ мустаҳкам нигоҳ доштани чунин муносибатҳо муҳим маънидод карда шуд. Таҳкими ҳамкориҳо миёни расонаҳои ахбори Тоҷикистон, аз ҷумла Агентии иттилоотии Ховар, Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Муассисаи давлатии телевизиони Сафина ва телевизиони Ҷаҳоннамо бо корпоратсияи медиагурӯҳи Ҷумҳурии мардумии Чин меҳвари ин ҳамоиши сатҳи баланд буд. Бо пахши тугмаи рамзӣ дар чорабинии табодули гуманитарии Тоҷикистону Чин мавсими сеюми барномаи афоризмҳои дӯстдоштаи Си Ҷинпин расман оғоз гардид. Ҳамчунин аснои ин маросим лоиҳаи муштараки васоити ахбори оммаи Тоҷикистон ва медиакорпоратсияи Чин таҳти унвони Чинро бо ҳам мебинем оғоз ёфт. Тарҳе, ки аз таърихи фарҳанг, табиату зебогиҳои кишвари ҳамсояи Чин бозгӯӣ намудаву ба ин васила мардумонро боз ҳам наздиктар менамояд. Донишҷӯёни консерваторияи миллии Тоҷикистон бо навозиши асбоби миллии мардумии Чин гуҷен, ки 10 сол қабл аз ҷониби Ҷумҳурии мардумии Чин ба донишҷӯёни тоҷик тақдим гардида буд, ба чорабинии имрӯза анҷом бахшиданд. Хотиррасон мешавем, ки тадбири имрӯза дар шаҳри Душанбе дар доираи сафари давлатии раиси Ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин ба Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Кооперативи тиҷоратии кишоварзони Навгилем аз зумраи хоҷагиҳои пешқадам ва серсоҳаи шаҳри Исфара буда, ҷомеаи меҳнатии он талош доранд, то тавассути кишту парвариши зироати гуногун ва рушд додани дигар бахшҳои хоҷагидорӣ саҳми хешро дар таъмини амнияти озуқаворӣ бештар созанд. Айни замон дар қитъаҳои гуногуни ин кооператив ҷамъоварии ҳосил, аз ҷумла дарави ғалла бо маром идома дорад. Тафсилот дар ин хусус. Кооперативи тиҷоратии кишоварзони Навгилеми шаҳри Исфара дар самти истифодаи самараноки обу замин, рушди соҳаи боғпарварӣ ва афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ фаъолияти пурсамар доранд. Имсол дар ин ҷо ҷиҳати саҳмгирӣ дар таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат дар майдони зиёда аз 110 гектар гандум парвариш карда шуд, ки имрӯзҳо маъракаи дарави он бо суръат идома дорад. Дар хоҷагӣ мегӯянд, ки дар мавсими соли ҷорӣ бо назардошти ба зарари ҳашарот ва касалиҳо тобовар будан ва дар такя ба таҷрибаи солҳои гузашта интихоби мутахассисон ба тухмии нави Старшина Московская 56 Алексеевич афтодааст. Аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратии кишоварзони Навгилем тасмим гирифтаанд, ки имсол низ тухмии баландсифати гандумро ба миқдори беш аз 100 тонна захира намуда ба хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ пешниҳод намоянд. Дар кооперативи тиҷоратии кишоварзони Навгилеми шаҳри Исфара имрӯз мавсими дарави ғаллагиҳо идома ёфта истодааст. То имрӯз зиёда аз 30 гектар ғаллаи тирамоҳӣ даравида шуд, ки асосан ин навъҳои Московский 56, Старшина, Эланчик дарав карда шуда истодааст, ки асосан ин навъҳои Московский 56, Эланчик, Старшина ва дигар навъҳои Алексеич пешқадам мебошад, ки дар хоҷагии мо бевосита парвариш карда шуда, ҳамчун тухмӣ ба дигар манотиқи Ҷумҳурии Тоҷикистон тақсим карда дода барои деҳқонон дастрас карда мешавад, ки ҳосилнокӣ хеле хуб дорад. Мо ҳар сол зиёда аз 80 то 100 тонна гандуми тухмиро ба дигар навоҳиҳои ҷумҳурӣ барои кишт ва деҳқонон дастрас менамоем ва боварӣ дорем, ки онҳо низ ҳосили баланд ба даст меоранд. Дар тамоми майдонҳои гандуми тирамоҳӣ кишт карда шудааст. Мо ба зудӣ кишти такрорӣ мегузаронем ва ба худ нақша гирифтем, ки зиёда аз 70 гектар кишти такрорӣ гузаронда шудем, аз он ҷумла мака барои силос, хӯроки чорво, турп, шалғам ва дигар зироатҳои лӯбиёгӣ гузаронда мешавад, ки барои бой гардондани дастархони мардум ва арзон гардондани маҳсулот дар бозорҳои шаҳру ноҳия мо албатта саҳми худро мегузорад. Алон бошад наздик ба 30% гандумзор аллакай даравида шудаасту ба ҳисоби миёна аз ҳар гектар зиёда аз 50 центнери гандум ҷамъоварӣ карда шудааст. Ҳамзамон дар майдонҳои холишуда раванди кишти такрории зироатҳо идома дорад. Бино ба иттилои сарагрономи хоҷагӣ, бояд давоми 15 рӯзи минбаъда дар зиёда аз 70 гектар замин раванди кишти такрорӣ анҷом бигирад. Кунун дар мавзеъҳои дигари ҳудуди хоҷагӣ низ нигоҳубин ва парвариши дигар зироатҳо низ мувофиқ ба қоидаҳои агротехникӣ ба роҳ гузошта шудаанд. Масалан, дар 51 гектар макаи дон, дар 80 гектар макаи силос, дар 3 гектар помидор ва дар майдони умумии беш аз 32 гектар картошкаву карам ва офтобпараст нашъунамои хуб доранд. Дар боғоти хоҷагӣ ҳосили зардолу ҷамъоварӣ ва хушконида шуда истодааст. Тавре гуфтем, имрӯз пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Чин дар Қасри Миллат бо иштироки ҳайатҳои расмии ду кишвар маросими сарфарозгардонии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мукофоти олии Ҷумҳурии Мардумии Чин Ордени Дӯстӣ баргузор гардид. Мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Мардумии Чин дар бораи мукофотҳои давлатӣ ва унвонҳои фахрии давлатӣ барои саҳми арзанда ва мусоидати бисёрсола дар рушду густариши робитаҳои дӯстии неки ҳамсоягӣ ва шарикии ҳамаҷонибаи стратегӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ордени Дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чин сарфароз гардонида шуданд. Мукофоти олиро ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин тақдим намуданд. Маросими сарфарозгардонӣ бо ордени Дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чин оғоз мегардад. Сарони ду давлатро ба назди минбарҳои худ даъват менамоем. Сухан ба раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин дода мешавад. Уважаемый господин президент Эмомали Рахмон, дорогие друзья, сегодня мы проводим торжественную церемонию, чтобы вручить давнему и большому другу Китая, его превосходительству, президенту Таджикистана Эмомали Рахмону, орден дружбы, высшую государственную награду Китайской Народной Республики. Сегодня церемония вручения этого ордена впервые проходит за пределами Китая. И такое особое решение было принято для выражения чувства дружбы китайского народа к президенту Эмомали Рахмону и народу Таджикистана. Президент Эмомали Рахмон является одним из самых опытных лидеров стран Евразии и политиком с международным авторитетом. Стоял у истоков китайско-таджикских отношений и внес весомый вклад в их развитие. Президент Эмомали Рахмон 21 раз посещал Китай, провел 16 встреч со мной. Его хорошо знают и уважают в Китае. Благодаря личному вниманию и огромным усилиям президента Эмомали Рахмона и руководства Китая, китайско-таджикские отношения выдержали испытания изменчивой международной ситуации и добились опережающего развития от добрососедства к стратегическому партнерству, вплоть до всестороннего стратегического партнерства. Наше многогранное сотрудничество принесло плодотворные результаты, и многовековая дружба глубоко укоренилась в сердцах народов. В прошлом году мы с господином президентом совместно объявили о создании сообщества единой судьбы в духе вечной дружбы, солидарности и взаимной выгоды. Наметили новые ориентиры и задачи будущего развития двусторонних отношений. Этот весомый орден дружбы воплощает значимый вклад президента Эмомали Рахмона в развитие китайско-таджикских отношений и добрые желания всех кругов общественности наших стран о прекрасном будущем двусторонних связей. Пользуясь случаем, искренне желаю президенту Эмомали Рахмону новых успехов на ответственном посту. Выражаю также готовности совместно с господином президентом придерживаться добрососедства, дружбы и взаимовыгодного сотрудничества, вести вперед китайско-таджикские отношения на благо наших государств и наших народов. Благодарю за внимание. Мутобиқи Мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Мардумии Чин дар бораи мукофотҳои давлатӣ ва унвонҳои фахрии давлатӣ барои саҳми арзанда ва мусоидати бисёрсола дар рушду густариши робитаҳои дӯстии неки ҳамсоягӣ, шарикии фарогири стратегӣ ва бунёди ҷомеаи сарнавишти муштарак миёни Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ордени дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чин сарфароз гардонида мешаванд. Президенти Ҷумҳурии Мардумии Чин Си Ҷинпин, шаҳри Душанбе, 5 июли соли 2024. Ба саҳна ордени дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чин бо мушояати афсарони қаровули фахрӣ ворид мешавад. Аз ҷаноби олӣ муҳтарам Си Ҷинпин эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ордени дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чинро тақдим намоянд. Муҳтарам ҷаноби раис, аз қадрдонии хизмати хоксоронаи ман аз тарафи шумо ва сарфарозгардонидан бо мукофоти олии Ҷумҳурии Мардумии Чин ордени дӯстӣ самимона миннатдорам. Дӯсти гиромӣ, муҳтарам раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин, ман ин мукофотро қабл аз ҳама подоши саҳми тамоми мардуми Тоҷикистон дар рушд ва таҳкими муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистону Чин мешуморам. Чин ҳамсояи бузург ва шарики боэътимоди Тоҷикистон мебошад. Танҳо дар зарфи қариб 33 соли ҳамсоягии мо ягон ҳодисаи нохуше дар байни сарҳади мои Чин сар назадааст. Равобити кишварҳои мо дар сатҳи баланди ҳусни тафоҳум, эътимод ва эҳтирому дастгирӣ байни ҳамдигарӣ қарор дорад. Ман бори дигар аз шумо, бародари азиз, аз тамоми ҳайати роҳбарикунандаи Ҷумҳурии Мардумии Чин ва мардуми Ҷумҳурии Чин самимона миннатдорӣ баён мекунам, ки махсусан баъди роҳбарии шумо ва сафари аввалини шумо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки имрӯз 10 сол пур мешавад, ин қадар ғамхорӣ, кӯмакҳои беғаразонае, ки шахсан шумо барои рушду пешрафти давлати тоҷикон кардед, дар 20 соли гузашта набуд. Ва ин муваффақияту пешравиҳои мо манфиат хизматҳои бузурги шахсан шумо, дӯсти гиромӣ, раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин ҷаноби Си Цзинпин ҳастед. Дӯсту бародари ман, раиси Ҷумҳурии Мардумии Чин имрӯз сиёсатмадори бениҳоят бузурги сатҳи ҷаҳонӣ аст. Ман аҳсан мегӯям, офарин мегӯям ба ҳама ташаббусҳои инсондӯстонаву созандаву сулҳофарини шумо. Аҳсан мегӯям. Мо омода ҳастем, ки ҷиҳати пешбурди пайгиронаи ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Чин мутобиқ ба манфиатҳои мардумонамон мебад низ талошҳои муштарак ба харҷ диҳем. Итминон дорам, ки натиҷаҳои сафари давлатии шумо, дӯсти гиромӣ, дар таърихи пурифтихори равобити давлатҳои мо саҳифаи навро боз хоҳанд кард. Дӯстони азиз, ман як нафаре ҳастам аз собиқ роҳбароне, ки асосгузор, поягузори худи ШОС буданд. 5 роҳбар будем, ман як мондам. Ман шоҳиди рушд, пешрафт, ҳамкориҳо, пешравиҳо дар ин самт ҳастам. Аслан ин ташаббуси худи ШОС, таъсис додани ШОС, ташаббуси ҷониби кишвари бузурги ҳамсоя ва дӯсту бародари наздики мо Чин буд, ки то имрӯз бошарафона онро пеш бурда истодааст ва ба ҷомеаи ҷаҳонӣ нишон дода истодааст, ки чӣ гуна мебояд ҳамкорӣ кард, ҳамзистӣ кард, рушд пешрафт кард. Ин суханони ман бемуболиға аст. Ман шоҳиди зинда ҳастам. Барои қадрдонии баланди фаъолияти ман дар ҷодаи таҳкими муносибатҳои Тоҷикистону Чин бори дигар сипоси амиқи худро иброз менамоям ва ба шумо аз номи мардуми Тоҷикистон як ҷаҳон, як ҷаҳон, як ҷаҳон ташаккур ва ба шумо саломатӣ мехоҳам. Маросими сарфарозгардонӣ бо ордени дӯстии Ҷумҳурии Мардумии Чинро пӯшида эълон менамоем. Ба президенти муҳтарам ҷаноби муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Ҷумҳурии Мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин ташаккур мегӯем. Бинандагони гиромӣ, буд нашри ҷанбасии барномаи иттилоотии Навид манзури шумо. Барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома дорад. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. Хайр.